Ассалому алейкум бардори азиз, хуш омадед ба шабакаи специалист ҷеке бо шумо ҳастам Усто Хушбах. Читара ки ба шумо маълумот бардори азиз, мо яъне порча анами корое ки санг чиндем, на кирпич чиндему, мисол абой задем, тахта пахтара ҳамаашо ба шумо нишон дода будам. Мумкин ки тамошо карда бошем, баъзеҳо мумкин ки тамошо накарда бошем. Ва ҳамин кӯшишҳои мо бардори азиз ҳамаш баҳри иҷтимоӣ, яъне мо бисёр короша ҷои чорнавоиша ваяша мефаҳмонем ва бисёр видео ки дар лентаҳо мебурам, бисёр бародаро мегӯянд ки чорнавоиша фаҳмтагӣ нести, мақсад кора нишон додагӣ нести, ҳамун канал дар будорен ҳамаш ҳастам бардори азиз, ҳамаша фаҳмондагӣ ҳастам, чорнавои чиставои ҳамаша гуфтагӣ ҳастам. Ва ин коре ки ман ҳозир ба шумо нишон метиҳам, ҷа бания аст бардори азиз, бания яъне абдилкаша мо кардагӣ будем, якчанд коре ки чӯ тахта буд мондагӣ буд ва мо ҳозир яъне дер партофтем, дигар корро мо партофтем ва ҳозир ма ҳамаша ба навор мегирам, нишонтон метиҳам ки мо чӣ корро кардагӣ ҳастем. Тамошо кунед, шояд ҳамин корҳо дар баъзеҳо маъқул шава, яъне мехоҳем ки дар хонаҳотон ҳамин хеле корҳо ва бинед ки бардори азиз ки яъне чизое ки кӯҳна, мисол биё мегиранд дар хонаҳошон мезананд, вид метиҳад, яъне чӣ хел вид метиҳад. Бинед ки як девор, бинед ки як девор кӯҳна аст, як девор кӯҳна аст. Уҷаш мисол чиставои аст, уҷаш абой задагӣ аст, абоиш подкраска сафед аст, мисол уҷаш дар надорад, ламинат задагӣ аст, мисол потолокаш натижной задагӣ аст. Ҳамиё ҳамаш дар ҳамин бигем вид додагӣ аст. Девори кӯҳнаро бинед ки чӣ хел базеб омадагӣ аст дар байни девораи чиставой. Ва метавонед ки бардори азиз дар хонаҳотон ҳамин хеле дизайнерӣ кинед. Ҳамин кӯшишҳое ки мо кардем ҳамаш баҳри шумое ки мисол мо ҳамин корро ба шумо нишон метиҳем ки бинед ки ҳамин корро мисол чизои кӯҳна, кирпича кӯҳнае ки мисол пеш дар деворо мезананд, мегӯянд ки кӯҳна, мисол баъзеҳо дар пешниҳод мекунем, мегӯянд ира лақишлоқҳо мезананд. Лақишлоқҳо нест, бародаро бинед ки давлатҳо чӣ қадар пеш рафтааст. аз рӯз мо бояд пешинаро фикр накунем, мисол ҳозираро фикр кунем. Ҳозира чӣ коре ки ҳамиё мекунанд, ҳамиёро мисол кардан накора ки мо мақсад бояд мехоҳем ки пеш бурем, на ин ки мисол ҳамин коре ки пешина. Ва гапа зиёд намекунем бардори азиз, ҳозир ман нишонтон метиҳам, тамошо кунед, ҳамаро маъқул мешавам. Ман гавтон мезанам ки чӣ корро мо кардагӣ ҳастем дар инҷо. Рафтем бардори азиз. Хайна бардори азиз, ман ба шумо нишон метиҳам, тамошо кунед, ҳамада маъқул мешавад. Нигоҳ кунед. Ина дромадем, ҷое ки ман истодагӣ ҳастам, калидор аст, ман калидоршам нишон метиҳам. Натижное ки мебинед бардори мо натижное задагӣ нестем, натижное хай кори мо нест. Яъне ину чизое ки мебинед ҷои бард аст, потолокша, яъне гипсокартоне ки мебинед, гипсокартонро мо задагӣ ҳастем ва заминшам чӣ ламинати яъне пластмассия бардори азиз, бе подложка задагӣ ҳастем. Орам шумо монтаж мекунем, тамошо кунем. Ва ин чӯи ки мебинед, ина бинед бардоро ки чӯра чӣ хел задагӣ ҳастанд. Яъне анами декор аст, декор. Ина нигоҳ кунед. Ина ман даже лампочкаша гирон мекунам. Нигоҳ кунед. Ина диден? ҷа бания аст, бания ин тахтои чӯе ки мебинед бародаро, ин чӯо мисол дар танаи девор клеқати часпондагӣ аст, бо компрессор хати мехча задагӣ аст ки мисол ҳуи нахра ё ҳамаш лак задагӣ ҳастанд. байнои ҳамин чӯе ки мебинед 4 сантиметр аст, дар байнаш яъне чӯ аз ду тараф байнаш тақсим кардагӣ аст, яъне арақати замок кардагӣ аст, дар замок ндф ки болош краска кардагӣ аст, дромадагӣ аст. мисол метавонед ки ҳамихали дизайнерӣ агар ки чӣ бошад, мисол зака сам накунед, метавонед ки хитам ҳамин корро бикунед бародаро. Ва ин параш боша абой мисол обичный абой. Абои подкраска бародаро, дидед? Абои подкраска. Откосиш мисол уголок намеша, мисол мо аккурат абоя брикагӣ ҳастем, краска рафтагӣ аст. Яъне стилои замонавӣ. Ина болош мисол ҳамахе чӯ рафтагӣ аст, балка рафтагӣ аст, ҳамаш гипсокартон. Ҳоло ма боло мебурам, ба шумо нишон метиҳам. Иҷо ҳамаш абои подкраска бародари азиз. Хайни даромад дошта уголок задагӣ аст, уголокҳои оҳани подкраска. Мисол абой намехе. Ва бисёр бародаро мегӯянд ки мисол хонаҳода абой мезанем, абоё чӣ мешавад, нам мекашаш ва абои моиш аст. Метавонед ки бародар абои ҳамин хеле ҳаранга не, мисол абои ҳаранга не, биги шпатлёвкаро рост бизан, ай болош абоя бизан, подкраска, ай болош краскаро бизан бародаро, нигоҳ ки чӣ хел хушрӯа. Мисол краскаи сафед назана, ягон намуд краскаи дигар бизан. Ман краскаашо ҳамаша нишонтон метиҳам. Ина ҷаш бинед ки як тарафи девора абой задагӣ аст, нигоҳ кунед. Як тарафи девора абой. Ҷа бигем ҳам хона ҳай, ҳам бания. Шумо бания холи фикр накунед бародаро. Оли болошам хоношам медро нишон тонтем. Ина бинед ки абоя задагӣ аст, абои мисол свети сери задагӣ аст, ястена задагӣ аст. Ястена бо ҳам хомадагӣ аст, и параша задагӣ аст. То ми угула тамом кардагӣ. Мисол аними корое ки мебинед ҳамаша бародаро мо хумон кардагӣ астем, ҳамаша. Ира фақат бигем ки дизайнеру мисол чизе ки меган мо ҳам кора мекунем. Ина бари болош кирпича, мисол кирпичаи тонки. Инҷа мисол бар аст, бар гипсокартон аст, хаҷа брмш плафония, болош натижной. Мисол инҷа даромадгоҳи парилка, калидори парилка мешавад, даромадгоҳш мисол абои подкраска ҳай, углош мисол уголок ё хай чунака ҳар ранга ҷара светомузика кардиан, мисол уголокҳои хали задиан, абоишон дигар хела мисол ҷа краскашон сафед, уголокҳои сиёҳ задагӣ ҳастанд.
мисол дар надора ин инҷаш медурем иҷаш дари ролики айна бародаро дарш ролики дарш о намдидам ага наама нишон додум тани тахтала кирпичора бинен ина кирпичое ки ин немецкий кирпича бародаро беҳад безебай да назари ман безебай яки да назари ё хушрувай мо ҳамиёра мисол дамид хамонда пешниҳод мекунем бисёрожда мегӯянд ки ира да қишлоқҳо мезананд бинед ина ҳамиҷа қишлоқ ҳаст бародаро тарафҳои европа инҷа нигоҳ кунем ки кирпич аги тасида чиша базе мекунад болош лак мисол ҳама ҳамиёра ма дар прямой эфир парафтагӣ ҳастам будурен тамошо кунем каналда ҳамаша мебинед ина ма ҳозир дуромадам ҷои парилка ина бародаро ина парилка нигоҳ кунем парилка хай потолокш натиҷанои танҳо шамо кафел задагӣ ҳастем инҷа ҷои санузел шаyd бидем ай парилка мебуред инҷа овозӣ мекунӣ кафела бинед ки яън ҳамо чинагӣ нестан мисол унҷа кореде ки мебинед мозаика ай мозаикаи сиёҳ ина ма дарави мекунӣ шумо нишон метавонед ай пеш набинед мозаикаи сиёҳ ай мисол затиркаш сиёҳ кардагӣ аст инҷаш ин кафелиш дигар хел аст мисол цвети худиш кардагӣ аст полш дигар хел аст полш кафелиш ба цвети мисол типа чӯбори айда чӯбори ва инҷаш бошад кафелош хай кафелои немистена ки мебинед кафелои мисол сиёҳ як бистанд ё ин кафела мисол бинед ки чанд амуд задагӣ аст яъне шофа нигоҳ кардагӣ нест нестем декор кардагӣ астем у шофа ин шоф мисол хела фарқ дора як рафтагӣ нест мо бояд ини халиш пеш бошем да мақсад мо як хел бая накунем нигоҳ накунем ки ҳама кафе бояд шофаш як хел бара метавонед ки даст наша дигар хел бара ина парилкаш бародаро парилкаша нигоҳ кунем парилкарам пафтагӣ астам парилкарам мо кардагӣ нестем бародари азиз нигоҳ кунем парилкаш чӣ хеле аст ҳама тагои бай освещение рафтагӣ аст ҳама тагош освещение нама медурам шумо потолокаш хай инҷа потолокшам освещение дора мисол инҷа лестница песница ҳамаш ҳаст бародари азиз нигоҳ кунем ина санг ина тахта тагаш ҳамаш кафел аст мисол инҷош барош освещение дора ис сангш бошад санги қиматан ё намекафани санго хай бит парилкаш инаки мо дигар короша бо шуморо нишон метем не я болига симтон метем ки бинед бародари азиз и парилка қакало нест где-то дивним ба дивним дри амида ҳамаш мисол вагонка рафтагӣ аст инҷош хай санг пур кардагӣ аст мисол пешониш дигар хебо тахтавай кардагӣ аст освещение хай гала кори да мегем и калидорчаки тамон баниёш ва ё бошад стилои ки ҳамаш мегӯем ки хайтек бародаро стилои замонавӣ ина углиҷаш мисол уголок надора углои треза мисол уголок надора баъд инҷа калидоре ки даромадгоҳ мешава потолокаш натиҷанои нестай мисол краска чиз стенаш обояи краска мисол потолокаш обои нестай фақат краскаи хӯрӣ шпаклёвка краска мисол медурем инҷа туалетча дора таги ҳамин лестницада туалетча бародаро нигоҳ кунед ина медурем туалетча нигоҳ кунед танаи девор дигар хел кафел задагӣ аст яъне кафели баргак дора ин тарафаш бошад сафед аст пуштш мисол бо дигар хел кафел хар исиш ҳамин кафели сафед потолокаш ки мисол чӣ хеле ҳам таги лестница мисол каҷалай потолокаш ба ҳам каҷалаги ҳавай мисол рост кардагӣ аст потолокаш ҳама хел мисол рост кардагӣ аст краскаи хай задагӣ чотка типа натиҷанои гӯрия ҳама айна миёра ҳамаша мо хумон кардагӣ астем ҳамаш хай хто медонед ки системаи амперка бародари азиз нозукия мисол мели чӣ кора як кистичкара мегири расм кашида мешини мисол дар ҳамиҷа барои меҳнат мекунӣ ина мисол столбаша бо ина даъни дараш подсвети дар мо уголоки сиёҳ задем ин уголокое ки мебинед ин уголоко пластмасс нестан бародаро ё ҳамаш мисол оҳана лестницаш обичнем хел лестницаи бетон кори мо нест лестница ва и парош ҳамаш обои задагӣ аст ина нигоҳ кунед обоя бародаро ҳамин обои подкраскам ё бисёр истифода мебаранд хамонда фақат дар потолоко истифода мебаранд моро ам бояд ки ҳамира дастино бизанем мо агар як фикр кунем бародаро мисол ҳамон мери чӣ мехарӣ обои мехарӣ обои килдор мехарӣ хай бигирем бизанем обои подкраска мисол ҳамон краска як сатиш 300 сомон мехарӣ як барбар ҷора мегирад ина бромадем димэтаж инҷа ҳама шиша задагӣ аст шиша рафтагӣ аст ҷои масажкунак мисол ҷа розетка мондагӣ астем шишора мо часпондагӣ нестем дигар ин плафонҳое ки мебинем ҳамаша мо хумон кардагӣ астем ин потолок иҷашам натиҷаноя бародари азиз потолок иҷашам натиҷаноя иҷа димэтаж ва иҷаш бошад иҷашам спальня ё спальня нигоҳ кунед спальня да ду пара розетка мондагӣ аст яъне байнда диван места одаму болора да ёдтон боша агар ман прямой эфир карда будам пафтагӣ астам да ютуб ина ҳамон кирпичое ки ман нишонтон додам кирпичои кӯҳна бигем ҳамон кирпичои кӯҳнара ина ду ҷо декор кард дигар ҷоша бинед ки
оно бари боло абои краскаи мегӯем зиёни тиёми задаги аст. бинед ки кирпичои кӯҳна дар байни чистовои чихи базӣ мондаги аст. Потолокш бародари азиз натиҷанои нестай краскаҳай мисол краска кардаги астем қати он кору ба багетои чизое ки мебинед плинтусое ки мебинед плинтусош чанд плинтуси мисол ами хафакаи сахтош аим ба аму стусла ба зури мебрира бародаро 7 сантиметр аст 7 сантиметр 8 сантиметр қадар тамоми кор ба ам хирафтаги аст. мисол инаи аму тахтое ки май поён нишонтон додум нигоҳ кунед бародари азиз. тахтара дидед чӣ хел омадаги аст. тахта ҳама угло чотка рафтаги аст. мисол он ҷода хай углолог нест ва медроем ба санузели бологиш. ина санузели бологиш мисол полош лестница задаги аст. кафелиш ва иҷаш бошад кафели чи аст 1.20/60. иҷашам ҳами хикадаги аст бародаро нигоҳ кунед. иҷашам ҳами кафели ки инами кафели ки мебинед ҳами кафели дар усу задаги аст. мисол ами мазайкаи дуроз айда иҷаш ҳамахе иҷаш мисол нимхе тоқча дорад. тоқча вана омадаги аст ҳамон ва из тарафш бошад и тарафшам ҳамахе. ина бародаро дидед вана ана медроем ба спалниро нигоҳ кунед. вақте меброи лестница меброи спални мешавад. спални медроем спалничам ҳам хали кардаги аст. тахта қати тахта хай бигем нимкола ҳамахе мон и материалош ҳамахай германияй раҳо маҳкам шудагай материало мон ҳамахе намедонам ми кай мегӯяд. ина материалош нест короче намиҷа дар ҷое ки яни ҷои пайре ки бибинед то ҳамиҷара краска омадаги аст. далчи бояд то ами краскара ҳамин тахта биёяд ҷои спалния бародаро нигоҳ кунед. ина спалниро бинед ки дар он тараф розетка мондаги аст. дар ин тараф розетка тақсим кардаги аст. мисол диван неста дар ҳамин ҷа диван таги ҳамаи дар диван мешавад. ҷаш бошад телевизора иҷаш телевизор. ина бинед бародари азиз ки мисол углоро бинед ки ягон ҷош уголок задаги нестем бо ман сетора киён кунам. ина углоро бинед ки ҷа амаш дар байни ин тахто чӣ рафтаги аст. ин хеле асвишени рафтаги аст. асвишени ҳоли мондагӣ неста. мисол метавонад ки нами ҷа синда пайвастш мекунад вай рӯшанӣ мекунад. угло ягон ҷо уголок задаги нест. углои треза ва на ин ки углои треза ани углое ки болое ки мебинед ҳама стилои хайда кайна бародаро нигоҳ кунед. ҳама намиро мо мисол скотч задаги астем стенаш абой аст. ина абой подкраскай ай болош краска мисол потолокаш краска обичный краска мисол ягон абой пабой надорад. просто фақат абой чай стеклообой задаги аст. ай болош гладкий мақсадш фаҳмиёка тамом. угло ҳама подправила рост кардаги астм. ина углоро ҳама подправила рост кардаги астм. тамом чира задаги астм. вай углое ки бародаро рост кардаги астм. мисол сетка бизанид мекафа лентар ҳамзани мекафа ирама чихи кардаги астм. вақти стеклообой задаги мамахе 2 сантиметр хамондаги бародаро яъне потолок амахе рафтаги ба стена 2 сантиметр то ин миҷора хамондаги астм. ба айболош паклёка задаги астм. агар бикафам мисол иҷа абояку ина углоро мада назар дорум. агар бикафам мисол наметова фаҳмиди. агар сеткаи холӣ боша бикафа метова муи сарборӣ метовам хуй меша лекин ҷа наметова. ина углоро ҳамаро правила рост кардаги астм бародаро. агар ин потолок мисол дар танаи USB дар танаи ҳавай сахт кардаги астм ҳам миҷора пафтаги астм. тамошо карда бошед ин потолок хай бигем беҳад каҷала буд. агар я бигӣ каҷала кунам ин потолок дар замин мезана яке ма ира ҳамин углоша рост кардаги астм шудаби дар чаш натова и ба айнош мисол болимени каҷалаи бад неста. хеле нормал яъне нигоҳ кунем чотка ягон каҷала паҷала неста чотка рости хушро омадаги аст. и ягон имконият ҳам надошт барои ки агар мо иро чирам бизанем пасти бад мешид роҳ надошт ҳам чӣ хеле буд ам музон мешам мисол дар крыша. ва инҷа бинед ки мисол дарош сафед спални поли краскаи сафед мойши ин параи дара бидета як даҳай краскаи зиёни тиёми задаги астем. ва ин ду тарафи бигем спални бошад ичам ҳамахе дигарош ҳамаш мисол сафед рафтаги аст. чиз дарош сафед ҳамахай бигем ки чотка. ва иҷаш бошад иҷаш чӣ мегам иҷаша ман мефаҳмам ку хаки бо забони ёрак ҷои хунда ҷои либосмонӣ ва шкаф ҳамахе ҷо айда иҷа иҷашам содаиқа иҷашам чотка иҷашам краска абой тамом обичный трезаш хаям я треза дурай боло тамом. бинед бародари азиз ки яъне мо ҳамин қадар кор кардем кори ира кора ба даҳан осонай бародари азиз ва ира споридан шаву ира кор кардан шаву хеле асаби ором дар кора ки корро кардан дар кора ва ин корро бениҳоят нозук аст. касе ки дар системаи амдирка кор мекунад худаш медонад ки мисоли чихи кори қин аст.
ва бинед ки бародарон мо мисол ҳамин қакора буд кардем, тамом кардем ва успех кардем, бо ина ба навор гирифтем, ба шумо нишон додем ки бинед ки дар ин давлатҳо яъне чӣ қадар пеш бародари азиз гапа зиёд намекунем, иншалло дастгирӣ кунем, дастгира фаромӯш накунем. Ман ҳамошон баҳри шумо ба навор гирифта по ҳафта мегирем, ҳамада маъқул мешавад. Гап нест 1000 омад тикалон барои дастгириётон бародари азиз. Хай